салом алейкум дӯстони азиз, дар корвон ҷойгир ҳастем. Аз тарафи пажарка ҳафтум дарвоза медроем хи магазинай саршави магазино бижутерия гуфтен инама бижутерия рақами 120 меша 23 ина духтаро бижутериёҳои арзони аптови машмо дарёфтом ай тарафи ҳафтум дарвозае. Ина ҳози даруна мебинен чӣ хел соатам буда иҷада соатошам аз стальнояй духтаро ина гӯшворо аз 15 сомон сар мешава. Инам ё 15 сомонай бинен 2 сол гарантия дора стальнояй бижутерия. Инам бижутерия хостен омадам ина навор кардам ай 15 сом сар мешава. Баъд и тарафуш 20 сомон. Инаи бологи инаиш 40 сомон. И ранги ами тилоя ё ай тилора арзон хушру фасон бо и скидкаи рамазонияй духтаро барои шумо барои канали Мамалайф касе мебиёя ё ина номерош дар рӯи экранай нависен номерошда доставкарам доранд баъд скидкаи калонай духтаро агар бо бисёр гирем бо вообще арзонтон мекуна дар ҳақиқатан иҷа аптовияй ёра дарҳо боло бурем бинен нархуш беҳад қиматай ма хидматдози харидорӣ кардагиёмам нишон метиҳам. Ина ёша бинен тилош ранги итальянский борияй ҳам бижутерияш не ки ё стальноян расветкош беҳад хушрӯай 90 сом болош инаи мобайнгиёш 80 сом бо 50 сомона доран аз номи канали ма гап занен 10% скидка духтаро 10% скидкаи рамазонӣ мешава дар ид мепӯшен фасон када мегарден. Ина ай тило фарқш намекунӣ бовар кунен и аҷоибота бинен. Я хоҳиш карда буден бижутерия ма гуфтам вақтиш биёяд навор мекунам. Ё бинен комплектои аҷоиб необычни беҳад хушрӯ. Ина и тарафтам ҳастай ина и стилои навай моделои навай ина иша бинен ами чанда яка савз инами савз 95 сомон покто 110 сом 10% скидка кам 110 сом 10% скидка 95 сом мешида инами беҳад хушрӯай. Ина баъд ини тарафта бо ҳастай духтаро хали набор дора 4та дора барои кӯдако барои чандта гӯш хали гӯшвор мехоҳем кардан ҳам халиёшам ҳастай. Ина ёш оз ман нархоша гап мезанам ёш 50 сомон чандта дора як наборушда ба ё стальноя духтаро ина бинен ё стальноя ай пеш ина не беҳад хуш духтаро мара ҳами ширкати атоми қоил кард беҳад маҳсулотош аҷоиб хушрӯ. ҳоли ма заказ кардагим борон биёя ба шумода нишон метиҳам ки чизи хидмда гирифтагӣ маҳсулотош прямой ай ҳами корея меояд беҳад чизои нағз дора доруҳо дора маззо дора табииян ҳамаш гиёҳиян духтаро барои нигоҳубини рӯй доранд духтаро кор осонай танҳо 2 одам мебиёрен структураи худтонам месозен дар 6 моҳ як бор харид мекунем балотон намесозад танҳо 200 сомонда харид мекунем тамом маошаш аз $1000 болоай вақти шумо кӯшиш карден и пасттарин маошай кӯшиш карден боз болотар меравен номеро ки дар рӯи экранай муроҷиат кунен ҳамроҳшон кор кунен шуморо метонен ҳама метона агар ки хоҳиши кор дошта бошен духтаро ку беҳад кори нағзай маошаш баландай хариди кам дора расход надора танҳо бо як телефон шумо соҳиби ҳамаи чӣ мешавед духтаро. ина номерош наставники беҳтарин группаи коришонда дабавитон мекунанд ҳамроҳшон кор мекунен аз тоҷикистон анамиё ҳама кор кадистай ҳозир духтаро шумо ҳар яктат шанс дорен ҳамаи мо танмо саатае мехоҳем ки кор кунем кӯшиш кунем 2 рӯз пас намешава дига баъд пушаймон мешавем барои ҳамин ай ҳозир метонен регистратсия кунен кора пеш барен. оз ма чизои гирифтагӣ хидмам хона рафтам нишонтон метиҳам ҳамин хел чизош форид арзон ба гуфтам биё як бор барои подписчикомам навор кунам ки баъд мепурсен ҷоша ма хона бурам чӣ хелай баъд дига рамазонда наметонам навор карда. Ина духтаро ина ё наборошон духтаро ё 120 сомонай ба хотири канали ма гуфтам якамаки арзонтар ки гуфт ки 80 сомонда метиҳам бовар кунен дар ягон ҷо ин нарх нестай аптовияй номероша нависен духтаро ина рӯи экран дамондагиам хоҳен биёен ай пеш харидорӣ кунен агар ки натонистен доставкатон мекунанд
ина аҷоиб хушрӯй. Баъд сайт доранд дар Instagram Bijou Shop TG. И сайти Instagramшуна инами Bijou Shop TG. баъд падаркада мегирен ё хитонда чизи айтило фарқш намекунӣ. Шар нест айтило қимат бигирен. Ина мудош ҳастай. Ина иҷада ҳастай. Бо цепочкаҳои жгутонамака озма гирифтам ку фасонака ява. сум 15 сум 35 сум Иёш 10 сум духтаро ина 55 сомония иёш бо стилош дигарай моделои новинкаҳай хайна бубинен. Ина иёша бинен чихе 30 сомон аҷоиб хушрӯ. Биёен пушаймон намешавен. ҳамқа хушрӯай ҳамаш ай пеш ҳаяк ба хотири шумо ай духтаро ки ман омадам ҳамиҷара ба худ ма харидорӣ кардам. Яке ҳавасам кард гуфтам биё хай шумодам навор кунам. бо биёен ай пеш бубинен маҳқултон мешавад. барои ки ҳамин бижутерияро чанд кас хоҳиш кардагӣ буд. ман ҳамин хоҳиш мекунем ба кай ки ҳамҷоша ки арзон ёфтам сразу мегирам навор мекунам. акара хоҳиш кардам майли гуфт хай ман гуфтам барои подписчиком нархи арзонтарак мешава. майли гуфтам ба рамазон чес рамазан скидка мешава. биёен ина харидорӣ кунем. духтаро инаи об намегзараша даже стайлнояй 3 сол гарантия дора ҳичи намешава соат. ина диден аҷоибот хушрӯай. биёен ина харидорӣ кунен. беҳад чизи нағз мегирен. просто иҷада 110 сомон ака 110 сомон иҷа аптовияй. ина соат чанд барои шумо кардам. духтаро бижутериёе ки харидам нишонтон битим гуфтам. баъд мепурсидем фақат ами чизи магири магазинша мепурсидем. духтаро ман нашуд ами бижутериям сиёмка кардам ҳамон вақт ина партофтумтон гуфтам бубинан духтарако харидорӣ кунен арзонай беҳад чизошон арзон маҳқул шуд. чизе ки ман худам да харидам духтаро соат маҳқулам буд. и ҳамон соате ки нишон додам видеода ира бинен чихе хушрӯай. и оба намегзаронада. инами обам ина бираса навистагия иҷада качественияй соаташ беҳад хушрӯай. бо чизои хма гуфтам ай пеш нишонтиям ки ман чизе ҳаст реални мегум бе ягон таърифай дар ҳақиқатан аҷоиб хушрӯ. и ҳичи намешава 3 сол гуфт гарантия стайлноиш ҳичи намешава. хай пастаяни намекунем ку ягон ҷо рафтем ба мекунем дар хона пастаяни кордам намекунем ки дарав безеб шава. ин мумкин ҳичи нашава. барои ҷиянам дар даст стайлнои браслет дора бовар кунем гудаки майдае. ина 1 сол зиёд шуд ҳичи шидагӣ нестай. баъд ина чира гирифтам сепчикаи жгут гирифтам. аку тилорам дорем духтаро бо мефурамон ки ҳар рӯз разнобразӣ шава ранго ба ранг меган куд занакода маҳкамаш кадай. ина духтаро жгутай итальянски золотоворияй беҳад хушрӯча. ям хел мепечони кругли ҳичи намешидай хелш мекуни борост мешава. нежниякай ира агар бохоҳӣ клончикшам астай отдельный вибр мекунӣ. простеньки ман гирифтам ҳами хел. баъд ина гӯшворора падоби ҳами вибр кардам. духтаро уҷада ҳастай наборам ҳастай. агар бихоҳӣ отдельно мехарӣ бихоҳӣ наборша комплект мегирӣ. кадомитон ки мехоҳен ай пеш равем бо вибр беҳад бисёрай вкуси ҳама ҳар хелай. ина гӯшворчааш духтаро буфоратон и якош места нафоратон мегиренша. ира бинӣ чихе хушрӯчаҳай. ина буфоратон отдельно мекунен халиша мегирен. нами гӯшворора 20 сомон гирифтам. ишам 20 сомон. и жгут сепчикашам 20 сомон. соат 110 сомон. и соат да дигар ҷо қиматай. просто и гуфт ки ба хотири моҳи шаҳри рамазон кадоме ки мебояд скидка мешаваша. амин арзон шотаракай худт хайре гулёвка мекунӣ ҳар кас чини дасташ туғри мекуна. ман ҳозир ам нишон додам ки бубинен чӣ хелай дастам болода мемони хайҷои соатча ба туғри мекунам. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. оз дастам да мекун нишон медиҳам. ина духтаро
بخواید همه چیزا که دست دادن نباشه دیگره باشه با عجایب خوش رو میشه دست. شما دام توصیه میدیم نمرش موندم گفتم نمرتون اتیه من موندم که подписчикای محالی با میپرسم میکوام بازارا این دخترو نمرش برای همه گرفتم که میپرسین هم خریداری میکنین چیزی ارزان برای خودتون هم فسانه هیچ چی نمیشه 2-3 سال دستان دا میگرده بعد ممکن یگون چی شوه سویتش دیگه شوه 2 سال کد تگی کده میگردین خوش رو چهک نیج نیک زیم یو مدشتگی 3 تام خالی هم بکنی 4 سویت کش هم میشه دخترو نیه بیچ نیه